салом тамошобинони азиз, салом дӯстдорони барномаи меҳмони ситораҳо, салом ба тамоми дӯстдорони савту наво, мухлисони саҳифаҳои иҷтимоиям. имрӯз мо бо дархости шумо азизони дилу дида ба суроғи як ҳунарманди боистеъдод, ҳунарманди ҷавон, ҳунарманди маҳбуби дилҳо, ҳунарманде ки ҳамеша аз ишқ, аз муҳаббат, аз вафодорӣ, аз хиёнат, аз ҷудоӣ қисса мекунад, аҳлидини Фахриддин омадем. Алдинҷон, хуш омаде ба барномаи меҳмони ситораҳо. Дар оғози барнома мехоҳам ки таманниёт, гуфтаниҳо ва хуб чанд сухани қалбатонро ба бинандаи азизи мо бирасонед. Сараввал ман миннатдорам ки чунин барномаҳо ҳаст моро бештару бештар ба мухлисон наздик мекунад. Хуш омадед ба шаҳраки бохтари мо. зинда бошед. хуб ба ҳама маълум аст ки моҳи аввали соли нави 2020 аст. аҳлидини Фахриддин соли навро чӣ гуна истиқбол гирифтанд ва чӣ нақшаҳое доред ки маҳз ҳамин сол бояд ки амалӣ бигардонед? Ман рости 3 сол мешавад дар соли нав истироҳатро надидам. Акун хай ҳамин консерт хушам истироҳат ай. Ҳар соли навда мо барои мухлисон консерт пешкаш мегардонем. Ин консерт ҳамин соли нав беҳад қим буд. Барои ман қим гузашт. Чунки дар 5 ҷо консерт буд. Барои ҳамаи онҳоро ба вақту соаташ успеҳ кардан камакак ба ман душворӣ кашидам ҳисоб. Таманниёти ман дар соли нав ин аст ки бигзор дар ҳамин соли нав мухлисон ҳамеша соҳу саломат бошанд, зиндаву ҷовид бошанд, ҳамеша бо мо бошанд. Саломат бошед. фаъолияти эҷодиятон дар чӣ сатҳ қарор дорад? айни ҳол банди чӣ корҳо ҳастед? Насиб ин сол дар нақш гирифтем ки филм пешкаши мухлисон гардонем. Албатта ки иншоалло рӯзои наздик аз пайи навори филм мешавем. Барои мухлисон филме пешкаш мегардонем ки ин хел филм набояд баромада бошад. хуб агар махфӣ набошад чиро қисса мекунад филми шумо? филм дар бораи дӯстии ду давлат мешавад байни Ӯзбекистону Тоҷикистон. Дӯстии ду давлат ва дӯстии ду рафиқро мефаҳмонад. Дар ин филм дар бораи бемодар будан, мақсад аз модар дур будан азобро мефаҳмонад. Ҳам ошиқӣ аст. ҳамаи маънеро дорад. Иншоалло ин хел филм мумкин дар Тоҷикистон набаромада бошад. хуб чаро маҳз дӯстии ду давлат, дӯстии ду бародар, шояд ягон мушкилӣ дар миёни дӯстии шумову ягон нафаре ба миён омад ки маҳз ин идея ба сари шумо омад? Ростӣ дар ин филм бояд актёрҳо аз Ӯзбекистон нақш бозанд, чунки ин филм метавонад наздиктар кунад моро, мақсад санъаткории Ӯзбекистонро ба Тоҷикистонро бештару бештар актёрҳоро наздик кунад. ва агар филме хуб шавад, иншоалло боварӣ дорам ки бо переводи урусӣ мақсад мумкин дар дигар давлатҳо ҳам низ пешкаш гардад. сценарияи филмро кӣ менависад? ё шояд омода аст аллакай? Сценарияи филм аллакай омода аст. дар нақш ҳаст ки сценариро бо тарзи пуррагӣ ҳамроҳи дӯстам Азимзод Азизулло ҳамроҳи ӯ нависем ва пешкаши кинокартикатсия гардонем, чунки бе иҷозати онҳо мо наметавонем ин филмро ба навор гирем. Аллакай аз пайи кор ҳастем иншоалло. яъне ки аҳлиддини Фахриддин дар баробари ҳунари хуби овозхонӣ доштан боз метавонад ки аз уҳдаи иҷрои нақше дар филм ба осонӣ барояд. ҳамин тавр? бале бале. дар нақши асосии худатон бозӣ мекунед? бале, дар нақши асосии худам ҳастам ва мехоҳам аз Ӯзбекистон ягон актёри хубро ҳамроҳи худам ҳамчун нақш бозӣ кунад. хеле хуб, бароятон дар ин ҷода барор мехоҳам ва пӯшиданест ки бидуни сарпараст омода кардан, пешниҳод намудани як филм фикр мекунам ки хеле душвор аст. агар махфӣ набошад, шумо ягон сарпараст доред? ростӣ чандин шахсое буданд ба ман ваъдаи хун карданд дар ҳамин филм, лекин худам шуконаи худованд ҳар ҳафта дар хизмати халқ ҳастам, тӯи маъракаҳо меравам. ҳоло дар сандуқ ҷамъ кардем, иншоалло ки барои кино сарф мекунем. насиб. зинда бошед. хуб, инҷа гуфтед ки чандин нафароне буданд ки воқеан ваъда доданд ки шуморо дастгирӣ мекунанд. дар ҳақиқат чунин нафарон хеле зиёданд дар ҳама касбу кор ки
با سخن بسیار وعده ها میدهند، بسیار کارهای نیک را انجام میدهند، در اصل در عمل نتیجه نیست. نگاه شما، نظر شما، اندیشه شما در مورد چنین نفران چی است، چگونه است؟ باید انسان دلشکسته نشود. مقصد انسانهایی است که ба ваъдаи вай меистаду мақсад кори худро пеш намебарад ва ман дилшикаста намешавам. иншоалло ки дар оянда худам ҳамон пули ҷамъкардагиам ба пуррагӣ ба анҷом расид, худам ба набур мегирам, худам хароҷот мекунам. خب بود در حیات ایجادی، در حیات شخصی اهل دین روزهایی که از ناآمدی یگان کار، یگان نقشه، یگان نیت خوبه دل مانده شده باشد، ناامید گشته باشد، روح افتاده شده باشد. ростӣ дар аввал буд. вақте ки ман аз ғарибӣ баргаштам, ман ҳофиз набудам дар он вақт. замзама мекардам худам ба худаму. буд ки ман ҳамин пуле ки барои чипта барои Москва рафтам, мақсад ман дар хона монда будам, ман ҳамонро барои санъат сарф кардам, риск кардам. мақсад оё мешавад, оё маро гӯш мекунад, оё ин суруди ман мегузашта бошад. ман муддати 1 моҳ фикр кардам, ана ҳамон пулро мақсад гирифтам дар ҳамин санъат хароҷот кардам, ки не аллакай мухлисон ба ман назар кардан, гуфтан овози хуб дорӣ, ту бояд давом диҳӣ ин касбро. خب کدام سال بود؟ کدام سرود بود؟ соли 2012 کدام سرود بود؟ суруди гумкардаро ҳам. چرا قصه میکرد؟ به حیاتی کی تعلق داشت؟ بخشیده شده بود همین ترانه و چرا گم کرده را هم عنوان گرفته بود؟ мақсад инсон вақте ки аз ишқ шикаст мехӯрад, мисли одами раҳашро гумкардагӣ мешавад, یعنی که намедонад اهل ё гирия кунад ё суруд хонад. یعنی که اهل دین فخرالدین شکست عشق دیده است. همین бале که میتونه قصه کنید به تماشابین عزیز ما همون لحظه هایی که واقعا در زیر باران شما با عزیز دلتان ملاقات میکردید، از عشق، از محبت حرف میزدید و اومده ناامید گشتید، دل شکسته شدید و رو آوردید به صنعت، به سرود، به موسیقی. мутаассифона ман аз ишқ дар рӯзи боронӣ шикаст нахӯрдам, дар тобистони гардин буд. вай дарде ҳаст ки вайро ба фаҳмонданам намешавад. вай як дарде аст ки инсонро метавонад мақсад ба худкушӣ даст занад. بله. ба ҳар коре ки мақсад пеши чашм меояд, инсон метавонад дар ҳамон ҳолат даст занад. ман фикр кардам, гуфтам охир ман агар ба мардикорӣ ба шаҳри Москав равам, ин сӯхтани маро набинад, надонад. ман гуфтам масъалан ҳамин ҳофизиро интихоб мекунам, фақат сурудҳои ошиқӣ бигзор бидонад ки дар роҳи ишқ осон нест мақсад шикаст хӯрдан. бифаҳмад дарди инсонро бидонад. یعنی که شکست عشق سبب گشت که شما روی صحنه آمدید و آوازخوان شدید. бале خوب گفتید که در غریبی بودم، در مهاجرت بودم. اونجا چه تشویش ها رو از سر گذراندید؟ چی روزها رو دیدید؟ و چگونه بوده است در غربت زیستن، فعالیت کردن؟ дар ғарибӣ ростӣ вақте ки ба ман аз хона занг мезадам ки имрӯз иди рамазон буд, чунон зиқ мешидам. мегуфтам кошки манам дар тоҷикистон бошаму мақсад ба хонаи шиносо рафта мақсад ид гарда кунам. ана ҳамин рӯзҳоро пас сар кардам. хай дар ғарибӣ инсон аз хоб мехизад кор, боз меояд хоб. ҳамон хобро на ҳама ҳолат мебинем. хай танқисӣ будам, беҳад азоб кашидам. زمان یک ترانه شما ورد زبان ها بود که قصه از عشق جوانی کم بضاعت و دختر ثروتمند میکرد. چگونه تولید یافت این ترانه و چگونه میسر میگرده شما را که در برابر سرودن سرودهایی که واقعا شکست عشق است، خیانت است، جدایی است، محبت است، باز همچون یک هنرمند نقش آفرین کنید، یعنی که با صدای شیرینتون در نقش خوب اساسی اشتراک کنید، بازی کنید. ростӣ ман аввал фикр мекардам ки суруди хуб дошта бошӣ. агар суруди дарднок бошад ва ӯ сабти клипаш муҳим нест, лекин ман фикри хато кардам. вақте ки ман якумин сурудамро баровардам, ростӣ ман номашро намегӯям,
вай барои ман бениҳоят хуб шид. Вақте ки суруди маро дигар кас гирифт, бо сабти хуб, бо качествои баланд сиёмка кард, пешкаши мухлисон кард, суруди маро мухлисон мегуфтанд ки ту чаро суруди вай ҳофизро хонди? Аз суруди ман аст. Лекин мухлисон вақте клипи вайро мебинанд, сабти качествои баланди вайро мебинанд, ҳаваё фикр мекунанд ки клипи оригинал ҳамо аст, ҳамн суруд. Ман фикри хато кардам ва баъд дар сарам омад ки биё ҳамин сурудҳоро бо тарзи филм, ба мисли филм ба навор гирем ки дубляж дар ҳамин клипҳо истифода барем ки ба халқ наздиктар ба дили онҳо шинад. واقعا حس کرده ки ҳамин сабки клипсозиву пешниҳод кардани шумо ба бинандаи азиз воқеан писанд омадааст ва ҳамагӣ таваҷҷӯҳ мекунанд ба ҳамон сухан кардани шумо, ба ҳамон рози дил гуфтани шумо, ба ҳамон дарду ғами шумо. Ростӣ аз ҳамин дубляж ҳамин қадар фоидааш хуб аст ки мухлис аз ҳамон клипи ту ҳамаи чиро метавонад дарёфт кунад. Будак ростӣ занг задан аз компания ба мо муроҷиат карданд ки ҳамон суханҳои вақте гап мезанем, масалан рухшон ту чиҳо мегӯӣ, ту медонӣ ки чӣ кор карда истодаӣ, ҳамонҳоро мақсад дар гудоко пешкаш кунем. Ман гуфтам акун ин гап аст, мақсади гапро чӣ хел пешкаш мекунед? тамошобинони азиз, ҳамин лаҳзаро мо аз сари нав хоҳиш мекунем аз аҳли дин ки барои шумо ба қавли зинда пешниҳод бисозад. меравем. рухшон ту медонӣ чиҳо карда истодаӣ, ман камбағалам бошум, нангу номус дорум, меҳру муҳаббати пок дорум, ман ранги ту хиёнаткор нестам. саломат бошед. хуб воқеан хиёнати дӯстро дидаед, хиёнати азизи дилро? ростӣ ин саволҳо бисёри баъд шуда истодааст. Ба фикрам ки дар хона ман угли хонада месозам. таври мара мекунад ин саволҳо. мақсад ҳама инсон дар ишқ аз худагиае. акун ин махфӣ аст, бигзор махфӣ монад. хуб аз ҳунармандон, аз санъаткорон бо ки дӯстӣ доред, бо ки ҳамкорӣ доред ва киро ҳамчун дӯсти самимию воқеиву ҷонии хеш мешуморед ё шояд надоред? ҳаст дӯстое ҳаст ки ҳамроҳи онҳо ман фақат ҳамкорӣ дорам. Чунки дӯсти ҳақиқӣ ҳунари инсон аст. ҳунар туро дар ҳама ҳолат дар бари ту рост аст. дар ягон ҳолат туро танҳо намезорад. ҳамаи ҳунарат бошад, дӯстои худаш пайдо шудан. бале. хуб рақобат чӣ гуна аст дар санъати мо, хусусан дар иҷодиёти шумо? инсон вақте ки ӯро бештар мухлисон мешиносанд, номаш баландтар кишид, рақобати вай зиёдтар мешавад. агар рақобат набошад дар санъаткор, вай пеш намеравад. воқеан бинандаи азиз, рақобат аст ки моро водор месозад зина ба зина пеш биравем, рӯз ба рӯз муваффақияту барор ба даст биёрем, аммо рақобати солим. хуб аҳлидин, мегзарем ба саволҳои оилавӣ. ба бинандаи азизи мо бигӯед ки берун аз санъат, берун аз ҳунар чӣ рӯзгор доред? оиладор ҳастед, нестед? ман шукронаи худованд соҳиби 2 духтарчаи нозанин ҳастам, соҳиби 1 зан ҳастам. ҳамин мардак бояд гап занад чанд зан дора, 1 зан дорам. аниқ зани ноз, зани неки маро дар ҷодаи санъат ҳама тарафа мефаҳмад. ман аз занам розӣ ҳастам. дӯст дошта оиладор шудед? не, бо ихтиёри модарам барои ман хуш кард. мақсад гуфт фарзанди азизам, агар ту гуфтаи маро бикунӣ, дар оянда бо дуоатро бисёртар медиҳам, иншоалло бо боло рафтан мегирӣ. лекин ман аз замин то осмон розӣ ҳастам. бале дӯстони азиз, тамошобинони иззатманд, ҳар яки мо бо дуо месабзем ва ҳеҷ падару модар бадбахтии фарзандашро намехоҳад. хусусан ҳунармандон ки бо онҳо зиндагӣ кардан воқеан душвор аст ва ҳар як падару модар ҳамаи инро ба инобат гирифта кӯшиш мекунад ки барои фарзанди эҷодкораш ҳамсафаре интихоб намояд ки воқеан ӯро дарк кунад, ӯро бифаҳмад. ва хуб падароне ҳастанд, мардоне ҳастанд ки баробари хуб пайҳам ба дунё омадани 2 ё 3 духтар ҷангу муноқиша мешавад миёни ӯ ва ҳамсарашон. оё чунин ҳолатҳо дар зиндагии шумо низ буд? ростӣ вақте ман духтардор шудам,
хоҳарчанд ба ман занг зад, гуфт ки акаҷон шумо соҳиби духтар шудем. Ман фикр кардам ки аз духтар дигар чизи ширинтар нест. Духтар шайтонак аст, дилёв аст. баъзе вақт хаста мешавам, хона меравам, духтарчам ҳамроҳам бозӣ мекунад. аллакай ба сурудхонӣ машғул шудааст. дар синни 2 сола қарор дорад. сурудҳои маро ҳамашро аз ёд медонад. хуб рафту агар фарзандони шумо сароянда шаванд, шумо зид намебароед? чунки дар хуни падари вайро аст, вайро ҳеҷ кас гардонда наметавонад. худ падари ман санъаткор буд ва ман замин раҳро интихоб кардам. иншоалло дар оянда як клип дар нақш дорам, фақат дар бораи шахсоне ки духтардор мешаванд, аз духтар рӯ мегардонанд. иншоалло баъди ин клип метавонанд ки духтарои худро ба оғӯш гиранд ва духтаронашонро дуст доранд. духтарам фарзанд аст. бале воқеан барои инсон муҳим он набошад бояд ки фарзанд писар ба дунё меояд ё духтар. асос он ки фарзанд бошад, асос он ки худованд беҳтарин неъматашро барои ӯ арзонӣ бидорад ва таманно мекунем ки меҳру муҳаббати хоҳ писар хоҳ духтар дар дили тамоми падарону модарони азиз зиёда бигардад ва онҳо фарзандони хешро бо чашми меҳру муҳаббат нигоҳ бикунанд. хуб алдинҷон мегуфтед ки дар ҷодаи санъат ки шуморо дастгирӣ мекунад барои омода кардани сурудҳоятон, ки хеле зуд омода месозед, пешкаш менамоед, хусусан бо клип, ки шуморо сарпарастӣ мекунад, ки маблағгузорӣ мекунад? рости дар аввал вақте ки маро танҳо бо суруд мешинохтанд, бо симо маро тамоман намешинохтанд. мерафтам дар бозор, дар ҷои фитафурӯшӣ, мегуфтам эй акаҷон, ҳамин ҳофиз мае? мегуфт эй дурӯғ, ман ту нести, ту нести, нахоҳам ту бошӣ. баъд маро дар ҷодаи санъат оилаи Пираков аз Калхозобод сарпарастӣ дар ҷиҳати маблағ маро кӯмак кард ва баъди кӯмаки ҳамон шахсон аллакай маро бо симо шинохтанд ва ман низ ба онҳо аз замин то осмон миннатдорӣ баён мекунам, ки чунки маҳз сабаб ҳамонҳо буданд. дар ҳамин ҷодаи санъат маро аз ҷиҳати буҷет маро мақсад дастгирӣ карданд. бале хуб имрӯз баробари рӯи саҳна омадани як ҷавони ҳунарманд таваҷҷӯҳ мекунанд духтарон ба ӯ, ба сару либоси ӯ, ба хуб рафтори ӯ, ба суруди ӯ. чунин нафарон дар ҳаёти шумо зиёданд ё умуман нестанд? не, мешавад мақсад шахсоне ҳастанд занг мезананд, акай аҳлиддин, ана ҳамон форма ба ту нагуфтааст, тамоман ҳамонро иваз кунед. чунки бо халқ ҳамкорӣ кардан дар кор аст. чизе ки ба ту писанд биёяд, онро пӯшидан дар кор нест. бигзор ба халқ писанд бошад якумин дараҷа. бале, хуб барои азизи қалбҳо гаштан, барои маҳбуби дилҳо шудан чӣ бояд кард ба андешаи шумо? бо халқ бисёртар кор кардан дар кор. чизе ки халқ мехоҳад, ана ҳамонро пешкаш кард. бале, шумо бо халқ, бо мардум, бо мухлисонатон дар иртибот ҳастед? бале, мешавад рӯзое ки ман дар мошини оинаҳояш сиёҳ мешинам ва аҳамият медиҳам ки халқ айни замон кадом сурудҳоро, мақсад ози ман аҳамият медиҳам сурудҳои эрониро. як ҳофизи нав омадааст, бисёртар сурудҳои ҳамонро гӯш карда истодааст. ана ҳамонро ман мақсад фикр мекунам дар хона, ба монанди ҳамоно мақсад бо дигар тарзи услуб пешкаши халқ кардан дар кор. буд ҳолатҳое ки халқи мо фақат сурудҳои ҳаҷвиро қабул мекард ва дар ин бора фикр кардам, як туёна баровардам дар даруни ҷангал. вақте ки ман раҳгӯ мезанам ба тӯи хона рафтанда, мақсад ин десо мехапам, мақсад дар онҷо ҳофизӣ мекунам, ана ҳамонро маҳз барои талби дили халқ пешкаш кардам. хуб дар ҳақиқат буд ҳолатҳое ки шумо ба тӯи хона дер монда бошед? ин хеле ҳолатҳо бисёр шудагӣ аст. дар як тӯи дар Москваст ки ай тӯи дер кардам, рости як соати тӯи гузашт, ҳамин отаи шаҳр вақте ки ман аз мошин фаромада нигоҳ кардам, бо ғазаб ба назди ман меомад. дидам ки сари тахт барои сартарошон омода аст. ҳамин рафтаму микрофонро гирифта сразу инак базми сартарошонро оғоз мекунем, марамо марҳабат шаҳбашаро ба саҳна мехонем. сразу сар кардам то охири тӯи бай хондам. отаи шаҳр баргашту рафт. баъд омад гуфт ки охи бачаҷон, ҳамин ту
туғри гузаронди туи мара 1 соат баранда гап зана агар мобайнда таблиғотӣ боша сераму 1 соат ҳами туи дар барандо меравад не ки ту ҳам сераму 2 соати мехонди ҳамаша ҳалол кардӣ бирем гӯ ай сари замини ма ай тарбузои деҳқони ма бачаҷонда тарбуз бирем мо ҳам фақат ин ҷурое шид ки хуб ай туиҳо тарбузу харбузу хуб хӯрданӣ меёред? хай мешавад баъзе вақт гӯштҳои ба мазза мебарам барои занам дар аввал туйдор худаш меташонда ё ки худтон мегиред? худам мегирем ягон туйдор кушнамета масад худат мегирӣ камакак я тараф мемонӣ масад барои хонада занат масад ӯ гулданамона шав дер мерай бароям дилёвӣ мегирӣ шоколад мегирӣ масад хай мешавад хуб дӯстони азиз ин як ками шӯхӣ буд бо аҳлидин мо якҷо кардем метавонед бигӯед ки мешавад ҳолатҳое ки шабҳо ба хона наравед? бале мешавад Куҷо ки меравед? сурудҳое ҳаст ки муддати 2 рӯз давом мекунад ба хона рафта наметавонам дар аввал вақте зиндагиро бо ҳамроҳи ҳамсарам занам оғоз карда будем буд як нофаҳмоӣ байни мо чаро шумо маҳз дер мекунед шаб ё ки намеоед баъд ҳамашро фаҳмондам занам аллакай маро мефаҳмад медонад ки ман дар куҷо чӣ кор мекунам дар асл ба ягон кор дига машғул нестед? нихай дига чӣ кор мекунам ҳофизӣ фақат фикр дар ҳофизӣ хуб аст мегӯянд ки аксари санъаткорон таваҷҷӯҳ ба духтарон доранд ба қавли духтарбозанд аҳлидини фахриддин чӣ? ростӣ санъаткоре ки фикру ақидааш бештар ба духтарҳо мешавад ё булҳавас ё ошиқ мешавад вай аз санъат аллакай ақиб мемонад бояд тамоми ҳастии худро ҳамин касро интихоб кардӣ бояд дар ан ҳамин сарф кунӣ вайҳо як вақтҳое ҳаст ки вақтҳои қиматбаҳои туро аз санъат дур мекунад мегирад ба телефонатон занг бисёр мешавад аз ҷониби бале духтарон? бале Чӣ мешавад посух медиҳанд? хай хоҳарҷон апаҷон саломат бошед чӣ хизмат кунем хуб бо ягон мухлисатон робитаи ошиқона надоред? не ба ман ростӣ занг мезананд духтарҳо мақсад мегӯянд ки мо нағз мебинем туро ина мо розӣ ҳастем ки дуюм зан моро бигирӣ охир ман гуфтам одаме ки дузана мешавад ё мемирад ё ки яктарафа мешавад мақсад иш мега ай мешавад уш мега ай мешавад оқибат ҳеҷ ка намешавад барои ҳамин як зан хуб аст шумо фикр накунед ман аз зану метарсам гапҳоро бипурсам ман насамам дедем хуб ба андешаи аҳлиддин кадом тарона ӯро бештар азизи дилҳо кардааст ӯро ба мардум муаррифӣ намудааст? ин суруд ба фикрам маълум аст суруди рафти ту бо дигар буд маро бештар дар душанбешаҳр аллакай бо ин суруд бештар шинохтанд аллакай ӯзбекистон аз дигар давлат афғонистон аз эрон ҳатто сурудро писанд карданд бале дар ҳақиқат ин таронаи аст ки азизи қалбҳо гаштааст хусусан ошиқон онҳое ки дил шикастаанд ноумеданд ошиқанд дӯст медоранд ва ё дӯст доштаанд таваҷҷӯҳ ба ин тарона доранд мехоҳам ин лаҳза барои тамошобини азизи мо ҳамин таронаро 4 мисра ба қавле бо садои зинда пешкаш намоед. албатта рафти ту бо дигар маро карди хуни ҷигар ай ҷони ман бо каси ҳамогӯш маро карди ту фаромӯш ай ҷони ман рафти ту бо дигар маро карди хуни ҷигар ай ҷони ман бо каси ҳамогӯш маро карди ту фаромӯш ай ҷони ман рафт бо дигаре ҳамогӯш шуд ва шуморо фаромӯш кард? бале умед мебандам ки ҳама ошиқон вафодор бошанд дӯстдори ҳамдигар бошанд ва ҳамеша паҳлӯи ҳамдигар бошанду барои ҳамдигар меҳру муҳаббатро арзонӣ бидонанд. хуб аҳлиддин нақшаҳои ояндаи шумо дар ҷодаи санъат? нақшаҳои ояндаи ман дар ҷодаи санъат фақат дар сарам як фикр аст ки тезтару тезтар ба сабти филм машғул шавам аллакай мехоҳам ки синни солам ба дараҷае расида истодааст пир ки шудӣ мақсад фақат дигар ролҳои падара бозӣ кардан роли ошиқӣ дига намезебад мехоҳам тезтару тезтар ба филм шурӯъ кунам аз пирӣ метарсед?
нехай ака ай пирӣ наметарсем, иншолло бо ҳилаша меоем дар пирӣ бо ягон нақши падара бозӣ мекунем, бо ягон кор мекунем, зиндагиро пеш мебарем, бо ягон шоирӣ мекунем. خب تا وقتی که من با شما در صحبت نبودم، در ارتباط نبودم، فکر میکردم که بسیار یک جوانی جدی هستید، آرام هستید. در اصل این طور نبوده است. شما بسیار شوخ طبیعتی. در اویله یگان نفر به مثل شما شوخ است یا дар оила падару модари ман низ шух аст. Дар хона мешавад ки як хел суханҳоро бо сиёсат ба мо мегӯяд, не ки он бо шӯхӣ аст. дар хонаи мо дар ҳама ҳолат шӯхӣ вуҷуд дорад, бо тарзи шӯхӣ. بله. خب اهل اویله به شما چی بها میدهند؟ به هنر شما، به صنعت شما، از کسب شما راضی هستند؟ дар аввал буд ба ман мегуфтанд: писарҷон, ҳозир шароите ҳаст ки ту маблағи бисёр надорӣ, хубтараш баргашта ба мардикорӣ рав, ин маблағро сарф мекунӣ, аз куҷо меёбӣ барои билет? вақте ки ман нангакӣ сар кардам масъад ҳофизиро, ба тӯи маъракаҳо рафтам, аллакай даромад овардам. баъд хонагиҳо гуфтанд: охи бачаҷон, дар хона бекор нашӣ, буро бо клип кадам бигирӣ, касби хуб буда, ин пул меоварда охи. یعنی که نگاهشان دیگر شده؟ бале. خب یگان ترانه میتوانید برای مهاجران مهنتی زمزمه کنید، به خاطر که تماشابین اساسی ما مهاجرانند که دور از پدر و مادر، دور از وطن، دور از پیوندان ما و شما را گوش میکنند، تماشا میکنند. ман низ дар муҳоҷират будам. як таронаро як шахс дар даруни поезд, вақте ки аз тоҷикистон Москва мерафт, дар поезд суруд хонда дар устал мезад. вақте ман ҳамонро дидам, бениҳоят таъсирбахш буд. якумин дараҷа мехоҳам ки аллакай ман ин таронаро пешкаши мухлисон гардондам. мехоҳам ки миннатдории худро маҳсан ба ҳамон шахс расонам ки сурудаш ман аллакай ба мухлисон пешкаш кардам, ба мухлисон писанд омад. ҳаминро метавонам пешкаши мухлисон гардонам. مرحمت. جدا از کبود و در، جدا از پهو خواهر، آه غریبی، جدا از یار و برادر، جدا از وطن و مادر، آه غریبی. آچه جان منم مسافر، میرم به شهر مهاجر. آچه جان منم مسافر، میرم به شهر مهاجر. دعایم بده آچه جانم، این است امر تقدیر. زنده باشین، صداتان خسته نباشد. واقعا توجه میکنم به صنعت شما، به سرودهای شما اکثرا موضوعهای غم انگیز رو در بر میگیرند. سبب چی است؟ барое ки дар замони ҳозира бештару бештар ба халқ аҳамият медиҳам, назар медиҳам. рӯзҳои ғамгинро бештару бештар паси сар кардам. бозӣ шукронаи худованд, шукронаи ҷаноби олӣ мекунем ки хелову хело давлати моро тинҷ кардааст. мо озод метавонем ба дигар давлат рафта консерт монем, моро ҳурмату иззат мекунад. ҳозир замона беҳад пеш рафта истодагӣ аст. خوب در صحنه، در کلیپ ها میبینم غمگین مینمایید. ман дар саҳна ҳамин хел ҳастам, شرم ки дар میدارید ҳаёт یا ҳама ба ман ҳамин хел мегӯяд ки ту дар саҳна одами масъад به مثل که груби серьёзни بله، одам, جدی. ҷиддӣ, بله. лекин дар ҳаёт хел шахс нестам. یعنی که شوخ طبیعتی. бале. پس چرا در صحنه خود رو غم انگیز نشان میدهید؟ ман худам намефаҳмам дар ҳамон ҳолат ки чеҳраи ман ҳамин хел ғамгин метобад. خب نیتی پیشکش کردن برنامه کنسرتی خش رو برای مخلصان عزیزتان در شهر دوشنبه бештару бештар хоҳиш аз душанбе шуд ки шумо дар ӯзбекистон низ рафта консерт мондед, тӯй гузарондед, дар шаҳри Москву дигар ҷойҳо. чаро дар душанбе консерт намемонед? аллакай дар фикрам ҳаст ки дар рӯзҳои наздик дар филармонияи душанбе консерт пешкаши мухлисон гардонам. تماشابینان عزتمند، اینجا به انجام میرسد برنامه نوبتی مهمان استاره ها که با هنرمند محبوب دل شما اهل دین فخرالدین در شهرک باختر صورت گرفته بود. میخوام این لحظه عرض سپاس بیان بسازم با مهمانخانه ختلون سیاحت که برای من و اهل دین چنین شرایط خوب و
آرام را فراهم ساختند تا ما هم صحبت بگردیم و شما نیز استفاده این مهمانخانه را توصیه می‌دهم. تا دیدار نوبتی، خداحافظ.